дар маҷлиси ошкороии сайёри судӣ дар бинои мактаб интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи шаҳри нав рӯзи гузашта парвандаи ҷиноятиро бо айбдории Низомов Баҳодур Маъруфович, соли таваллудаш 1974, зодаи ноҳияи шаҳри нав, миллаташ тоҷик, таҳсилоташ миёнаи техникӣ, оиладор, соҳиби 4 фарзанд, ҷойи кораш мудири анбори мактаб интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи шаҳри нав қаблан суд нашудааст. Истиқоматкунандаи ноҳияи шаҳри нав ҷамоати деҳоти Сабот, деҳаи Навобод хулосаи айбдориро рӯзи 10 феврали соли 2017 гирифтааст ва нисбаташ чораи пешгирӣ дар намуди забонхат оиди тарк накардани маҳалли истиқомат аз санаи 6 феврали соли 2017 татбиқ карда шудааст. дар содир намудани ҷиноятӣ бо моддаҳои 209 қисми 1 ва 320 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинигардидаро баррасӣ намуда, маводҳои парвандаи ҷиноятиро дар иртибот бо далелҳои дар ҷаласаи судӣ дарёфт карда шуда мавриди таҳлил ва санҷиш қарор дод ва суд чунин ҳукм баровард. Низомов Баҳодур Маъруфович бо моддаи 209 қисми 1 ва 320 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шавад. Низомов Баҳодур Маъруфович бо моддаи 209 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба муҳлати 1 сол аз озодӣ маҳрум сохта шавад. Бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои масъули моддӣ дошта ба муҳлати 1 сол. Низомов Баҳодур Маъруфович бо моддаи 320 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба муҳлати 5 сол аз озодӣ маҳрум сохта шавад. Бо дастаси қисми 3 моддаи 67 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи маҷмӯи ҷиноятҳо барои қисман зам намудани ҷазоҳо ҷазои ниҳоӣ нисбати Низомов Баҳодур Маъруфович ба муҳлати 5 сол 6 моҳ аз озодӣ маҳрум сохта таъин карда шавад. Бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои масъули моддӣ дошта ба муҳлати 1 сол бо адо намудани ҷазо дар колонияи ислоҳи дорони низомаш пурзор таъин карда шавад. муҳлати адои ҷазои Низомов Баҳодур Маъруфович аз рӯзи 3 марти соли 2017 ба ҳисоб гирифта шавад. Чораи пешгирӣ нисбати Низомов Баҳодур Маъруфович тағйир дода шуда, ӯ фавран аз қарори суд ба ҳабс гирифта шавад. Далели шаҳрӣ маблағи 3000 сомонӣ ба фоидаи давлат мусодира карда шуда ва да адад фитаи сабти ҳаракатҳои тафширотӣ ки дар қабти мавзӯи парванда мавҷуд аст бо парванда нигоҳ дошта шавад. нисбати ҳукм тарафҳо дар муддати 10 шабона суд шаванда бошад. аз лаҳзаи гирифтани нусхаи ҳукм дар ҳамин муҳлат ба воситаи ҳамин суд ба коллегияи судӣ оид ба парвандаҳои ҷиноятии суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон шикоят ва ё эътироз баён намудан метавонанд. ҳукм дар хонаи алоҳида дар компютер чоп карда шудааст. раискунанда ҳизоб баланд вазифро пӯшида эълон мекунад. бояд зикр намуд ки ҳеҷ як ҷиноят нокушода нахоҳад монд ва ҳар як нафаре ки ҷиноят содир менамояд назди қонун ҷавоб хоҳад гуфт. Собирҷон Саидов, Дилмурод Шарипов барои барномаи иттилоотии Хабар.